ӯ маро барои ин муҳориба омода кард ва ман худро дар ин зал хуб ҳис мекунам. ин ғалабаро ман фикр мекунам ки барои халқи тоҷик, барое ки ҳама бародарое ки ҳамавақт мехостанд ки ман дар ҳамаи организатсия UFC чемпион шавам, хидма хушу нишон тиҳам. иншаллоҳ фикр мекунам ки ҳамин раҳ ҳуишед. дӯстон, қуръони бепул барои шумо. барои қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо қуръон ҳадя мекунанд. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби қуръон мешавед. бо ғалаба табрик мегӯем. гӯй ки баъди ин ғалаба худро чӣ гуна ҳис мекунӣ? худро хуб ҳис мекунам. ман барои ғалаба кӯшиш кардам ва алҳамдулиллоҳ ман хеле шодам. оё муҳориба чӣ гуна ки ту мехостӣ ҳамон гуна гузашт? нафаҳмидам бародар. чизе ки аз муҳориба интизор будӣ ҳамон шуд. мо бо мураббиам ҷон вуд аз зали сендикант нақшаи хуб сохтем ва бо нақшаи хуб ба муҳориба баромадем ва ғолиб шудем. кай ту ба октагон баргаштан ва муҳорибаи навбатии худро гузаронидан мехоҳӣ? дар аввал ман ба ватан ба назди оилаи худ баргаштан мехоҳам. баъд каме истироҳат мекунам. баъд мебинем ки чӣ гап мешавад. ба ман маконро равон кунед ва мо барои муҳориба меравем. шояд ҳаст номи рақибе ки ту бо ӯ ҷангидан мехостӣ. ҳозир не бародар. баъдан вақте ки ман дар топ 15 ҷой мегирам, баъд номи рақиб мегирем. муин туро бо ғалаба табрик мегӯем. барои ту хеле муҳим буд. ту 2 мағлубият доштӣ ва ин аввалин ғалаба дар UFC аст. чӣ ҳис карда истодаӣ? чунки роҳи душвор буд дар беҳтарин ташкилоти ҷаҳон. бародар, ин ташкилоти рақами 1 дар ҷаҳон аст ва ҳамаи варзишгарон дар ин ҷо хатарноканд. ман фикр кардам ки рақибонро ба осонӣ шикаст медиҳам, лекин 2 маротиба шикаст хӯрдам. акнун иншааллоҳ умедворам ки дигар шикаст намехӯрам, танҳо ғалаба. дар гӯштини ту камбудӣ дида мешуд. ҳозир аён аст ки хуб шудааст. ман дуруст фаҳмидам ки дар ин кор ба ту мераб Дувалишвили кӯмак кард. албатта бародар, ман дар сендикан тамрин мекардам ва дар он ҷо мераб Дувалишвили буд ки барои ин муҳориба ба ман хеле кӯмак кард. ӯ ба ман боварӣ дошт. ман ба ӯ доимо мегуфтам ки баъди 2 мағлубият мебарам ва ғолиб мешавам. гӯй ки барои чӣ ман зали сендикант ММА дар амрико залҳо бисёранд ва ҳамватанони ту дар ҳар гуна залҳо тамрин мекунанд. барои чӣ ту маҳз ин залро интихоб кардӣ? бале, дар он ҷо залҳо бисёр аст, лекин барои ман, барои вазни ман дар он ҷо шарикони спарингии хеле хуб ҳастанд ва боз мураббии хеле хуб Ҷон Вуд аст, ки ҳозир дар ин ҷо қарор дорад. ӯ маро барои ин муҳориба омода кард ва ман худро дар ин зал хуб ҳис мекунам. дар он ҷо онҳо ба ман ба монанди бародар кӯмак мекунанд, на ба монанди шарики спарингӣ. барои ҳамин ман ин залро интихоб кардам. Муинҷон, салому алейкум. Как удобно тебе на русском, на таджикском? Коллеги, с вашего разрешения на таджикском. Муинҷон, табрик мекунам тебя бо ин ғалаба. Чӣ ҳиссиёт дорӣ? Пас аз 2 мағлубият, алҳамдулиллоҳ, накозил ғалаба, чӣ ҳиссиёт дорӣ ва чӣ тавр ин ғалабаро ту тантана мекунӣ? Салому алейкум. Ман якум дидум ки акату дар ҷои штагӣ ва ҷои русӣ англисӣ гап зесам. алҳамдулиллоҳ акахай хитон медоне ки мисол мо чиқа ҳаракат мекунем, чиқа заҳмат мекашем. бо ин ғалабаро ман фикр мекунам ки барои халқи тоҷик, барое ки ҳама бародарое ки ҳамавақт мехостанд ки ман дар ҳамаи организатсия UFC чемпион шавам, хидма хушу нишон тиҳам. иншаллоҳ фикр мекунам ки ҳамин раҳ ҳуишед. ин аввалин турнири UFC дар Арабистони Саудӣ буд. аз баромад кардан дар чунин турнир чӣ ҳиссиётҳо дорӣ? имрӯз дар Арабистон UFC шоуи калон ташкил карданд ва ман хеле шодам ки дар ин ҷо баромад кардам. медонӣ бародар, Арабистони Саудӣ ватани дуюми ман аст. алҳамдулиллоҳ ман мусалмонам ва дар ин кишвар ман ғалаба ба даст овардам. баъди ғалаба дар ин муҳориба ту чӣ нақшаҳо дорӣ? баъди ин ғалаба ман ба хона баргаштан мехоҳам. бо оилаи худ, бо фарзандони худ вақт гузаронидан мехоҳам.
ма фикр мекунам, ки дар Тоҷикистон ҳама хурсанд шуданд. Фарзандони ман, писарам ҳар рӯз мегӯяд, ки ба хона биё, ба хона биё. Барои ҳамин баъди ин муҳориба ма каме истироҳат мекунам ва баъд бармегардем. Thank you.